салому алейкум ҳамҷорон азиз. имрӯз 27 августи соли 2024 мебошад. қарор дорем дар шаҳри қайроқум дар назди писта дарахт. мо ин дарахти пистаро баҳор нишон дода будем ва акнун ман бо мақсади боварӣ кардан ки чӣ қадар писта дар ҳаминҷо пухта мерасад одамҳо шубҳа накунанд, хеста омада ин пистаро ба навор гирифтам. пистае ки мебинед соли гузашта ҳам ҳамин хел бисёр бастагӣ буд. дар хонаи акаи бахтиёр дар шаҳри қайроқум, гӯё дар водии Фарғона. ҳамин водии Фарғона ҳисоб меравад. аз ҳаминҷо сар карда тамоми ҳамун то Фарғона рафтан ҳамин тараф. ин дарахт тахминан 10-12 сола мебошад. нигоҳубин надорад. фақат ҳамин сафед кардааст. акаи бахтиёр бехаша пору рехтагӣ нест, об қариб додагӣ нест. худаш дар шаҳри Душанбе аст. аз дастаи беобия мана ин дарахтош қоқ шудааст, хушк шудааст. бинед, ин ҳамаш сабаби беобӣ. писта бошад, сар ба гӯшаш пур аз мева. ман ҳамин тахминан ҳисоб кардам, ҳамин хелин як хуша як 200 хуша дорад. ҳар як хушаи ин аз 10 то 30 та писта дорад. холаси гап мумкин як 30 кило пистаи тарҷам кунанд ва хушк кунанд, мумкин як 10-15 кило ҳамин писта атият. ин пистае ки мебинед, пистаи дар бозор нархаш аз 150 сум зиёд мебошад. мана бинед, писта аллакай пухта расида омада. писта хандон шуда истодааст, яъне шукуфта истодааст. ин аллакай бояд додаре мо бахтиёр чинад. ҳозир мо мечинем дар пеши шумо, мекушоем кани ҳамин писта хандон шудааст ё не. ҳо ин тарафаш чинема, ин тараф биёем. мана мана писта. хайди судида. писта хандон буд. ман як дастам қити кушода натонистам. мана мағзи писта. боз мегирем ягонтаи дигарашро. аз ҳаминҷо ягонтаи дигарашро гирем. ҳа пусташро гирем ки бинем пистаи хандон шудааст ё не. бале, марҳамат. пистаи хандон мана. шукуфтааст. ҳамҷорон азиз, ман давоеро ба ин писта парварӣ ба шумо ташвиқот бурда истодам. яъне ҳар касе ки ҳарчи тезтар тонад ба пистапарварӣ машғул шавад. метавонед кадоматон маблағ надоред, пистаро шинонед, аз донааш буроред, баъд аз 3-4 сол пайванд кунед. кадоме ки пул дорад метавонад аз мо туркияшро дастрас кунад, мо ба фурӯш мебиёрем. хулоси гап, талу теппаҳои мо тамоми Тоҷикистон ба ғарзи Помир ва ғарму болоҳо намедонам барои пистапарварӣ мувофиқат мекунад. мана бо инҷа ҳаминашро меканем. дар пеши шумо мана инҷа дуташро кандем. ҳозир мебинем ки ин дуташ чӣ хел шудааст. ина пистаи хандон. шумо ҷавонмардҳо ҳар чи тезтар ҳар касе ки писта кунад ҳамон қадар бурд мекунад. дар Эрон мана пистаи хандон.
дар Эрон ва Турсия меваи писта маҳсулоти стратегӣ ҳисоб меравад. барои чӣ мо дар Тоҷикистон инро ба монанди пахта маҳсулоти стратегӣ накунем? бояд кунем. ҳадафи панҷуми давлати мо ин саноаткунонӣ ҷумҳурӣ мебошад. агар мо пистаро зиёд кунем, заводҳои писта тозакунӣ ташкил кунем, ҷойҳои корӣ кунем, мо барои ба ҳадафи панҷуми мақсадамон расидан ҳаракат мекунем. писта акун чӣ гӯям шумо, талу тепо ҳама холӣ аст. ҳама холӣ аст, ҳама ҳамеро пури писта карда метавонем мо. чӣ дар Оғун, чӣ дар Норак, чӣ дар Ёвон, чӣ дар Хатлон, чӣ дар Кӯлоб, чӣ дар Данғара, ки модари писта ҳамунҷа аст, макони писта ҳамунҷа аст. мо метавонем инро ҷорӣ кунем. мо ҳамасола ҳар сол баҳор моҳи ноябр дархост қабул карда пулашро мегирем. моҳи феврал пистаҳои пайвандӣ мебарем то шумо писта шинонеду писта парварӣ кунед ва бой шавед, пулдор шавед. ҳамдиёрони азиз, ҷаноби олӣ муроҷиат карда гуфтанд ки мо бояд то соли 2040 сол 2 миллиард дона дарахт шинонем. 2 миллиард. биёед ҳама каса дастгирӣ кунем. ҳар яке мо на танҳо писта, дигар дарахтам бошад, 5 таги 10 таги шинонем. мамлакати мо гулгулшукуфон мешавад. чӣ қадари бобоҳо кардану мо мехӯрем, чӣ қадари мо кунем набирои мо мехӯранд. ҳамдиёрони азиз, гапҳои ман баландошона асту, лекин ба ҳақиқат ҷой дорад, чунки аз кӯча гап намезанем. мо бояд ватанро обод кунем. ватанро дигар кас омада ба мо обод намекунад, дигар кас биёд талу тороҷ мекунад. обод кунем, муҳофизат кунем ватанамонро. мана бинед писта, инашро мекушоем. ина писта. ина ҳамдиёрони азиз, боз чӣ гӯям шуморо, чӣ хел ташвиқот барам ки шумо ба писта парварӣ машғул шавед. пул надошта бошед, шинонед аз донааш, баъд аз 3 сол пайванд мекунед ва баъд аз 3 сол ё 4 сол дигар вай ба шумо мева метад. 6-7 сол мегузарад, ҳеҷ гап не, ин таърих аст, тез мегузарад. лекин хоҳед ки ҳарчи тезтар аз мо дархост кунед, мо мебиёрем. аз ин хубашро мебиёрем, туркияшро мебиёрем. лекин инам меваи хубдаст. ман ҳамдиёрони азиз, дасти ман пистаҳое ки аз болои ҳамин дарахт гирифтам, ҳамаш хандон шудааст. 90% ин пистаи боло хандон шудааст. ҳамин пистаро монед пазад кун, ҳамаш хандон мешавад. ҳамин хел. ана ҳамдиёрони азиз, ман бояд бо Исфара равам. дар онҷам пури писта шудагӣ аст. аз Исфара нишон диҳам. мана аз Қайроқум нишон додем, вале аз Хуҷа нишон метиҳам. ана ҳамдиёрони азиз, 2 та 3 та гиред, 4 та гиред, ё хаяк хулоси гап хонатонро писта кунед. аз бозор писта нахаред ба нархи қимат. ин чизи бисёр калорӣ бо маззаи фоиданок аст. дар хонаи худатон писта кунед, бозор наравед. агар мо ҳама каса 10 таги писта шинонем ку иҳи чанд миллион писта мешавад дар Тоҷикистон. мо баъд аз 10 сол мамлакати содироти писта мешавем. писта арзон мешавад. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. хай агар ман рақами телефонамро мемонам, кадоме маъқул шудагӣ бошад, хоҳад ки писта дархост кунад аз мо, марҳамат, мо дархосташро қабул мекунем. моҳи ноябр пулашро мегирем ва феврал оварда метиҳем. дар паноҳи худо бошед ҳамдиёрони азиз.